чӣ қадар манзараи зебои ноҳияи Синоро аз тирезаи хона дида мешавад. Хона дар рӯ ба рӯи Саодат доми Сити Молда ҷойгир мебошад. Духонагаи пурра, ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ тиреза дорад. ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар тарафи 82 микрорайон ҷойгир мебошад. аз ин тараф эстакадаи 82, маркази савдои Саодат ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истихоматӣ ҷойгир аст. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. хона дар 13 ошона ҷойгир мебошад. дута лифт аст дар бино. дар як падест ҳамагӣ 5 хона мебошад. дӯстони азиз, ва марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 82 метри квадратӣ дар 13 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 17 ошона иборат мебошад. хона техпаспорт дорад. тирезаҳои хона бошад тарафи қафои биноро нигоҳ мекунед. бинед чӣ қадар манзараи зебои ноҳияи Синоро аз тирезаи хона дида мешавад. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад ва яке аз беҳтарин марказҳои савдои шаҳри Душанбе, маркази савдои Сити Мол дар таги ҳамин дом мебошад. дӯстони азиз, ки дар он ҷо шумо дилхоҳ чизро ёфта метавонед. нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $1150. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хотир расон мекунем ки дар канали Дом TJ ҳамаи хариду фурӯш танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. ва боз хотир расон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.